салом мухлисони Барселона ва канали Барса TJ. Араухо дар нақшаҳои ояндаи даста нест. Флик аллакай сармураббии Барса, диққати Барселона ба алмоси колумбиягӣ. Ин ва дигар хабару навгониҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ манзуратон мегардонем. Лутфан обуна шавед ва то охир наворо тамошо кунед. навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст ки ҳамеша бо пешниҳоди коэффициентҳои баланд ва хизматрасониҳои босифат фазои варзиширо васеътар ва тамошои бозиҳоро ҷолибтар мегардонад. Дар Ягекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканори дунё, вале аз ин ба баъд муҳимтар аз ҳама барои шаҳрвандони Тоҷикистон бонус то 8000 сомони дар аввалин ҳисобпуркунӣ бо промокоди TJBARCA пешниҳод мекунад. Барои соҳиб шудани бонус шумо метавонед ба ссилкаи дар комментария буда дароед. Ба ҳама муваффақият. Абардастаҳои аврупоӣ барои ҳимоятгари уругваии Барселона Роналд Араухо маблағҳои калон пешниҳод хоҳанд кард. Роналд Араухо бо Барса то 30 июни соли 2026 шартнома дорад ва маблағи ҷудошавӣ аз футболбозро 1 миллиард евро муайян карда буданд. Новобаста ба ин ҳам ояндаи футболбоз дар сафи нилнориҳо норӯшан боқӣ мемонад. Ӯ яке аз футболбозоне буд ки Лапорта дар даста нигоҳ доштан мехост, аммо қисмати роҳбарият бештар рафтани Араухоро мехоҳанд нисбат ба боқӣ монданаш. Роналд футболбози сатҳи баланд аст. Монанди Бавария, Манчестер Юнайтед ва Челси ба ин ҳимоятгари овозадори футболи аврупоӣ диққат дода истодаанд. Ҳамаи ин дастаҳо омодаанд ки маблағи сазовор ва иловатан бозингаре барои ба даст овардани Араухо пешниҳод кунанд. Нилнориҳо аллакай бо намояндагони футболбоз алоқа карданд ва вақте ки даста нияти тамдиди шартномаро доштанд, шояд бо сабаби шароити пешниҳодшуда буд ки пешравие дар музокирот дида нашуда буд. Тибқи маълумотҳо, соли 2022 вақте ҳимоятгар шартнома бо Барса баста буд, дард шудааст ки шартномаи оянда маоши футболбозро баландтар мегардонад, аммо вале лекин шароити имрӯзаи даста ба ин кор қодир нест. Челси дар ҳамин бобат маоши баландтарро нисбат ба дигар дастаҳо пешниҳод карда истодааст. Араухое ки то ин дам содиқ ба Барса буду шарафи нилнориҳоро ҳимоя мекард, акнун метавонад дар фикри ивази даста шавад. Футболбоз ҳамзамон аз ҳодисоти охир ки дар бозии муқобили ПСЖ шуда буд ва нофаҳмоии бо гӯндаган дошт нороҳат шудааст. Ҳамзамон дар даста пинҳон намедоранд ки барои тақвияти ҳайат барои мавсими оянда фурӯши калоне зарурӣ аст. дар Олмон аллакай Фликро сармураббии Барселона мешуморанд. Мутахассиси олмонӣ ба иттилои расонаҳо аллакай бо нилнориҳо шартномаи пешакӣ ба имзо расонидааст. Бо эҳтимоли зиёд ҳафтаи оянда хулосаи ниҳоии оиди сармураббии Барселона дар мавсими оянда бароварда мешавад. Баъди бозӣ бо Севилия Жуан Лапорта ва аъзоёни шуъбаи варзишии даста бо Хави вохӯрӣ анҷом медиҳанд ва мавсими гузаштаро таҳлил хоҳанд кард. Аз байни кандидатҳо Рафа Маркес ва Ханси Флик бештар мутахассиси олмонӣ ивазкунандаи сазовори Хави дониста мешавад, агар билохира ин вазифа дар даста холӣ шавад. Флик ки тибқи баъзе аз хабарҳо чоршанбаи гузашта бо Деку ва Боян Кркич вохӯрӣ анҷом дода буд, муддатҳост ки ба президенти Барса писанд аст. Ӯро пеш аз сармураббии мунтахаби олмон шуданаш мехостанд ҷалб кунанд, аммо Флик роҳи дигарро пеш гирифта буд. Хулоса дар Барселона ҳама чиз ҳар сония иваз мешавад. Дам Хави аз вазифа мераваду дам мемонад. Гоҳе Лапорта ӯро илтиҷо мекунаду гоҳе дигар ивазкунандаашро мекобад. Ба ҳамин хотир феълан ягон чизи дақиқе дар ин бобат ба чашм намерасад. Барселона як қадам то бастани шартнома бо алмоси колумбиягӣ қарор доштааст. Тибқи иттилои Мундо Депортива, нилнориҳо ҳамнагар Ален Обондоро аз Гуякилия харидорӣ кардан мехоҳанд. Барса боз як таланти футболи Амрикои Ҷанубиро ба даст меорад. Расонаҳои колумбиягӣ менависанд ки чанд муддат аст намояндагони Барселона дар Амрикои Ҷанубӣ ба шаҳри Кандал рафта кӯшиш доранд ки ҳарчи зудтар бо роҳбарияти дастаи Ален вохӯрӣ анҷом дода шартномаи пешакиро ба имзо расонанд. Ба синни 17-солаи худ нигоҳ накарда Ален аллакай дар дивизиони болоии кишвараш бозӣ мекунад ва эҳтимолан ба тими миллияш ҳам даъват гардад. Моҳҳои охир номи ӯро дар дохили дастаи ПСЖ ҳам гирифта буданд, вале чӣ хеле ишора мешавад, Барса аз дигар дастаҳои аврупоӣ дида дар ин рақобат пешсаф аст. Ба ҳамин тавон дӯстон пайгири канали Барса TJ бимонед то аз навгониҳои дастаи каталонӣ огаҳӣ пайдо кунед. То боздид.